тасмим гирифтан ва ин масъаларо баррасӣ карданд, ки аз ҳама ҷои боваринок барои проверка дар Россия 3 моҳ бестем бо граница броем мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое, ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. Дар видео ҳатман як дона лайк гузоред. нафарҳое ки мехоҳед дар Москва пеши стоматологи тоҷик биред, марамадро тамош мебурад, дар телеграм метавонед ки қатъиш дар тамос бигиред. ҳаракати қатораҳои мусофирбар аз Душанбе ба Москав барқарор карда мешавад. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистону Русия эълон карданд, ки мехоҳанд ҳаракати қатораҳои мусофирбар аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Москваро барқарор кунанд. муовини вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидмуродзода бо ҳамтои русаш дар ин бора гуфтугӯро баррасӣ карданд. қаблан ҳаракати қатораи мусофирбарии Москва-Душанбе, ки шаҳрҳои Волгоград, Астрахан, Қазоқистони ғарбӣ ва шаҳри Термизи Ӯзбекистонро убур мекард, аз соли 2012 инҷониб қатъ кардагӣ ҳастанд ва инчунин тасмим гирифтан ва ин масъаларо баррасӣ карданд, ки миёни шаҳри Душанбе ва шаҳри Москва боз поездҳо ба роҳ монда шаванд. имконияти барқарор кардани ҳаракати қатораҳои мусофирбар байни Душанбе ва Москав зимни мулоқоти муовини вазирони нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия даргузор гардид. тарафҳо ба иштироки ширкатҳои русӣ дар лоиҳаи нақлиёт ва логистикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. ғайр аз ин, Тоҷикистон имконияти харидории таҷҳизот барои роҳи оҳан аз Русия тавассути лизингро баррасӣ намуд. аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳад аз Русия қатораҳои боркашонӣ, мусофиркашонӣ ва махсус инчунин таҷҳизот ва асбобҳои заруриро барои нигоҳдории онҳо харидорӣ намоянд. интизор мешавем, ки ин лоиҳа кай баррасӣ мешавад, яъне ки қонунш ба имзо мерасаду баъдан бигем, ки ҳамин қатораҳо боз аз сари нав ба роҳ монда мешаванд. информатсияҳои нава иншааллоҳ, ки ҳама рӯза метавонед аз канали мо дастрас кунед. комментарияҳотонро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе границаи Қазоқистон мехоҳад биравад, маравад номерои ки мебурояд занг бизанем. Салим нависондай: ҳака чӣ хеле қатъид алоқа бурем. савол дошта бошӣ бародар, дар ҳамин комментария бинависон ва худо хоҳад мо ҷавоб мегардонем. як нафари дигар нависондай, ки салом акаи Солмон, дар мавзӯи ширкат чӣ шида, камтарак маълумот медодед. дар мавзӯи ширкат худованд хоста боша, агар насиб боша, баъди ҳаҷи фарзӣ чӣ хеле ки гуфтем ба охир расиданаш, баъд мо ин масъаларо баррасӣ мекунем ва мисол барои шумо пешкаш мекунем, агар ки ширкат бикушоем. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, як ҷаҳон ташаккур ба мардуми тоҷик хизмат мекунем, коршона осон мегардонем. як саволи дигар дорам. ман дар реестр ғалат дидам. мара гуфтанд 3 рӯз муҳлат дар граница бигзарӣ биёй. ман гузаштам. 19 март Қазоқистон гузаштам, омадам. регистратсия карда натонистам, баъд Тоҷикистон омадам. 1 март мегуфтем ман метавонам бирам числои 20 ба границаи Россия ба автобус мегум бирам, метавонам гостим мегум идов бирам. бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошен. аввалан як гапае, ки вақте ки шумо номтон дар чорни списка меғалта, дар инҷа бисёр ҳолатҳое ҳастанд, ки нафарҳои чорни списка будагира аз граница ки мебароянд, бо тариқи автоматӣ запрет на въездшон мекунанд ва дигар бора дар омадаву документ карда наметавонанд. ҳамин масъаларо ҳам хуб ба назар бигиред ва нағз мешавад, ки пеш аз рафтанатон як бор шуғли аҳолӣ биред, дар онҷа ҷои шиноснома вараву дида ҳамаи линияҳотонро проверка бикунед. як нафари дигар нависондай: ман ба шумо суол дорам. Солмон Сафаров, доир ба мигрантҳо, яъне як муҳоҷир аз Ленинград. марамад саволта бинавис бародари азиз, ҷавоб мегардонем насиб бошад. Алишер Раҳимов нависондай: ассалому алайкум. патенти Московский област дар шаҳри Москва кор метия бародар. як лоиҳаи омода шуда истабуд, мо гуфтем, ки ба як патент дар чанд шаҳр кор кардан иҷозат метиҳанд ва дар ҳамин масъала як видео мекунем, иншааллоҳ ки ҳамаша пратар мефаҳмем. Амирҷон нависондай: гуфтанд Айдамадедова Жуковский гардондестиян, ҳамаш дурӯғай, омадан бигирен ба любой ҷо. баъзан ҳолатҳое ҳастанд, ки рейд мекунанд, тафтиш мекунанд, манъ мекунанд ва хита бахтат баландӣ карда
ва ҳамин хотир ба дили пир гап назанед ва худованд кунад ки ҳама ба сари баланд барова аз пай ризқи рӯзӣ шавад, лек ба ҳар ҳол эҳтиёт чизи хубе бародар. Аиша нависонда: ман рӯзи 21 Тоҷикистон омадагим. Паспорт ман алиш кардам, 1 соли дигаш монда буд. Ман бо метавонам бирам? Ман фақат гости мегузаштам. Гости бо бирам метавонам? Агар ҳозир биромада бошем, сразу дар ҳол даромада наметавонем, чунки гости вақте ки аз Россия берун мебирояд, сразу иҷозати даромадан надорад. Як нафари дигар нависонда: ту барои рекламаи худат ҳар рӯз як қонуни нав мебирорӣ. Хай ҳамин ту бар ин бесаводҳо баъд медорен ягон гапи зиёдатӣ менависонем. Дар инҷа ба фикрам ки ман барои ягон кори зараровар ягон реклама накардам ҳеҷ вақт. Яъне ки фоидаи ҳамин ту бори одами бадбахт дар худат намерасад, ҳайфини дигаро расидан усубеста. Ва ҳамин хотир вақти худа сарф накун, вақти қимата сарф накунад, комментария нанависон хубаш. баъзеи шумо ҳамон қадар аблаҳем ки умуман тарси ҳаросе надорем ки вақте мо мегӯем шуморо ба худо месупорем, бо ҳамон аблаҳиву бо ҳамон худозадагиро давом метед. баъзе як нафари дигар нависонда: акаи Сорубон, ман дар Екатеринбург ҳастам. Чихел як юрист биёвам. Илтимос ҷавоб диҳед. Чанд бор навиштам, ҷавоб надодед. Дар ҳамин комментарияти ман дар видеои гузашта ҷавоб гаронда будам. Ва барои юрист ёфтан, барои адвокат ёфтан ё юрист ёфтан, аз ҳама ҷои хуб ман барои ту совет метавам, ҷои мои документи гуфтани корхона ҳастай, ҳамунҷо меравӣ, баъд дастрас мекунӣ бародар. Малика нависонда: ака Пешакир Аҳмад, номерои проверкакунака мон барои въезд депорт. Барои въезд депорт аз ҳама ҷои боваринок барои проверка ман шумода доим мегӯям ки ҷои шиноснома ва раводид бирен, уҷада факт далел қатъи, яъне аз пеш худтон дида метавонем. Пулатова нависонда: ассалому алайкум ака, дар Россия 3 моҳ бестем, бо граница броем мешавад? Бале мешавам. Хушвақтов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, худованд садсола кунад. Ман соли 2023 воизварения кардам. То 5 апрел 3 сола 2026 буд шид. Чанд бигзара баъд биром Россия. Яъне баъд бирай Россия муҳлаташ буд шиданда, ҳозир ҳамин моҳи апрел мақсад кушода шидагиай, то охирои моҳ аҷдад кун ёки то моҳои май аҷдад кун, баъд як бор бира проверка кунай сари нав, тоза кишида боша, баъд ба дили пир бира бародар. Фарухҷон нависонда: ассалому алайкум бародар. Савол: документаи ман буд шиданд. Як рӯз монда буд, омадам 3 моҳ ждат мекунам ё метавонам? Я 2 моҳда бигардам бирам. ҳуҷҷатҳо 100% будам, фақат патент буд шид. Паспорт нав кардам, срокаш буд шид. ҳуҷҷатҳо 100% бошанд, вақте ай Россия биромадани шумо, боз метавонед ки вақти дилхоҳ обратно ба Россия сафар бикунед. Як нафари дигар нависондае ки салом ака, ҳозир аблава рафтестай? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рафтеса, яъне ки призови баҳорӣ идома дорад бародаро. Зиндаву сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com